زنی را که از قفایش حقارت میکنن یا از دهنش حقارت میکنن، آیا همین زن طلاق میشود یا نه؟ аз қадимулайём табобат бо гиёҳҳо яке аз беҳтарин роҳҳои бартараф сохтани бемориҳо буд ва акнун шумо имкон доред ки онҳоро дар шакли ҳозиразамон ва бо нархи дастрас харидорӣ кунед. ширкати азиамаркет беҳтарин дороҳои гиёҳиро барои вазгирӣ, мӯи сарваришбарорӣ ва қувват кардани мардонагӣ ва давои дигар бемориҳо пешкаш шумо мекунад. дороҳоро ба шумо ройгон дастрас мекунанд ва агар аз номи канали мо муроҷиат кунед ба шумо тахфифи калон карда мешавад. имрӯз бадбахтона бисёри мардҳо занҳоро гӯем дар ақибшон ҳақорат мекунанд ё дар даҳаншон ҳақорат мекунанд. ин хеле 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 аблаҳиву хеле бадбахтӣ ҳаст ки вақте як занеро ки мақсад ту дар никоҳи худ даровардаи вай модари фарзандои тай, ту бугӯӣ ман дар даҳани ту фалон кардам, ман мисол қафоша ном бигирӣ ман фалон кардам, ё ман очаи тараф ё отаи итари инсонҳоеро ки вақте мебинен ино солим нестанд. хоҳарои азиз, ино девона ҳам нестанд, ё ахмақанд, ё як одамое бигем ки тамоман як разиланд. ҳақорат гуноҳи кабирай. чӣ қадар ғазабнок бошид, чӣ қадар агар нороҳататам ки кунад ҳамун зан, ин ҳақоратҳоро бояд накунӣ. ту дар фалонат фалон кунам, дар даҳанат фалон кунам, очата фалон, отата охи ҳамин бисёри бисёр. агар охи мо мактаби пайғамбара охи инсон даъвои умматимон гуҷо мешавад. чаро аз забони пайғамбар ягон ҳарфи ҳақорат нашид? чаро ҳазрат як зан шад? унҳо ҳам чӣ? унҳо ягон фаришта буданд? унҳо ҳам хато доштанд, камбуд доштанд, вале пайғамбар бо ҳеҷ кадоми во муросои бад намекард. охи яки имрӯза бачаи имрӯза бисёри бисёр бадахлоқай, бисёр бадзабонай. бо баъзе падару модаро аз ҳамин рафторҳои фарзандошон бо шояд ки розиам бошанд, шояд бигӯянд шумо ки бисёр хубш кардӣ, лекин марги ҳамин хел бовар кунед калонтарое ки фарзандоро агар ба ҳамин коро далолат мекунад. барои ҳамин модару хоҳари азиз, вақти шавҳару шуморо аз даҳан ё аз ақиб ҳақорат мекунанд, мақсад дар никоҳи шумо ягон зиён нест, лекин зиндагитон зиндагӣ бемаънияй, зиндагитон зиндагӣ ҳаромай, зиндагитон зиндагӣ ифлосай. ё занҳое ки мардакошонро дар даҳаншон номегиранд. ин зиндагӣ нест, бародари азиз. иншоалло ман бибинен аз вақташ, бародари азиз, аз дамун ҷавонимон мо ёд метем ки зана ҳеҷ вақт аз ақиб ҳақорат намекарданд. ба хотире ки ҳамин гуноҳи ливота, ҳамин гуноҳ ки мисол ё расидани дар ақиб ки гуноҳи бисёр бузургай, ҳатто ҳақорат шудаанд. дар ҳол ҳамун муллоҳои ҳамун замона мегуфтанд брава ай сар никоҳ куна, ба хотири гуноҳаш вазмин буданд. бародари азиз, чӣ дар даҳан, чӣ дар мисол ақиби зан, вақте ҳақорат мекунӣ, ҳамаи инҳо гуноҳашон бисёр бузургай. бисёри бародаро аз ман хоҳиш карданд ки дар бораи ҳамин ливотагарӣ, яъне бисёри мардҳои имрӯз пайдо шуданд ки занҳошонро мехоҳанд ки фақат дар ақибшон бирасанд. бубин, мақсад як макони наҷосат, як маконе ки мақсад унҷа ҷои шаҳват нест, унҷа ҷои ҳосил нест. имрӯз ҷавони имрӯзаи мо аз занаш ҳамура хоҳиш дорад. занҳое ки ҳатто агар бо розигӣ натиҳанд, онҳо мақсад бигем ки ҳатто дуои некшон ҳам намекунанд, ё ин ки бо ин занҳо мақсад ҳамеша ҷанҷол доранд, ё яке аз сабабҳои вайроншавии зиндагиёшон ҳамин мешавад. барои ҳамин мара бисёр хоҳиш карданд дар гирди ҳамин гуноҳи
بسیار مقصد وزدین یگان صحبت داشته باشی. انشاءالله من برای شما یک موضوع مفصل در باب همین گوییم که بچه بازی میگیم یا لیواتگری میگیم، در باب اینها انشاءالله من برای شما صحبت میکنم.